ассалому алайкум тамошобинони рахштаҷе. Бардорони арзӣ дар инҷо навор 15 машинаи арзон ва қимат гирифтагем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментаре нависем ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. Мо кӯшиш мекунем ки дар видеоҳои оянда пешкаш шумо кунем. дар имрӯза видеои бардорони машинаи майдаи боркашаи камаза ҳар гуна машинҳое ки шумо гуфта будем. агар имконият дошта бошем видеои моро падилиста кунед ба имо ва ба дигар сайтҳоятон. мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз якта видеои нав монем. курси имрӯза бардорам 1000 рубли баробар аст ба 152 сомону 73 дирҳам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. Якум машини фурӯшӣ Opel Astra F бардорам соли барои 1996 судишураш бензин газа объем мотори 6 литрай коробка передачаш механикай состояние хачебек беҳтарина дута балони нав дора мотор коробкаш 100% ходовой созай қарор дорад дар шаҳри душанбе бардорам нархаш 27000 сомона бо курси имза гирем 177000 рубл мешавад. кадоми мошинхари аниқай гуфтага муомила дора арзон мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо бардорам занг занед дига маълумот чахтон гирен. кадомитон дар канали мо меҳмон бошед обуна шавед ва якта лайк доред далши тамошо кунед видеонавори моро. мегзарем ба дуюм машини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс бардорам соли барои 1995 судишфурӯш бензин газаи объем мотори 8 литрай коробка передачаш механикай состояние машин беҳтаринай камтар меличовка кор дорад растамошка ба фикр шудагӣ нест камтар кор дора гуфтага соҳиби машинам нагуфта чӣ маълумот чароӣ накардиян. нархаш 29000 сомона бо курси имза гирем 190000 рубл меша бардоро. ин машин қарор дорад дар шаҳри хуҷанда бо арзон мекунем гуфтага муомила дора. фақат хоҳиш кардага ки мошинхаро занг зананд дига маълумот чахтон бо мегӯем. рақамош дар рӯи экрани шумо бародро занг занед дига маълумот чахтон гирем. мегзарем ба сеюм машини фурӯшӣ Opel Zafira бардорам соли барои 16001 судишфурӯш бензин газаи объем мотори 8 литрай коробка передачаш механикай состояние Zafira беҳтарин отличинаи состояниш қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархаш 42000 сомона бо курси имза гирем 276000 рубл мешавад. срочна пул дар кора гуфтаги соҳиби ҳамин Zafira арзон шудагиша ҳеҷ нафта бардоро кадомтон дар кора занг занед дига маълумот чахтон гирен. рақамош дар рӯи экрани шумо марҳамат. мегзарем ба чорум машини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли барои 16050 судишфурӯш бензин газаи объем мотори 5 литрай 5 инжекторай коробка передачаш механика состояние машин хубай машина бе диска мефурӯшем гуфтага дискои раднои хуча дорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 14000 сомона бо курси имза гирем 92000 рубл мешава бардоро. кадоми машинхара бо арзон мешава муомила дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед дига маълумот чахтон гирем бардоро. мо навора давом медиҳем. мегзарем ба панҷум машини фурӯшӣ Lada Priora бардорам соли барои 16011 судишфурӯш бензини холия объем мотори 7 литрай коробка передачаш механикай состояние машин беҳтаринай камгаштагиай қарор дорад дар ноҳияи данғара бардор нархаш 35000 сомона бо курси имза гирем 230000 рубл мешава. хай мумкин бо арзон кунад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед дига маълумот чахтон гирем бардоро. мегзарем ба шашум машини фурӯшӣ ВАЗ 2115 бардорам соли барои 12003 судишфурӯш бензин газай объем мотори 5 инжекторай коробка передачаш механикай машина состояниш беҳтаринай бардор ягон камбудӣ надорад ранҷерор задагӣ надорад ҳуҷҷат дора. қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 15000 сомона бо курси имза гирем 98000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад. кадомитон мошинхаре занг занед бардор. рақамош дар рӯи экрани шумо мо навора давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум машини фурӯшӣ Opel Astra G бардорам соли барои 16008 судишфурӯш бензин газаи гази евро 4 нав задаги 2 шид объем моториш 6 литрай коробка передачаш механикай состояниш навай машина беҳтарин 4 балони нав дорад запаскашам навай аккумулятор нав часпондагӣ машина ягон камбудӣ дорад
задагӣ пӯшидагӣ сарапина надора бародаро. дар ҳамин номеро имо ҳастай гуфтагиай қарор дар шаҳри хуҷанд нархаш 50 000 сомона бо курси имза гирем 328 000 рубл мешавад. илтимос кардагиам ки беҳуда нанависам, беҳуда занг чӣ накунам, дар имо чӣ кунем бародаро, дигар маълумот чахтон гирем. мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 дӯстони азиз, соли барош 2003, сӯзишҳоиш бензин газай, объем мотори 7 литра, коробка передачаш механикай. састияни мошини соза, ҳуҷҷаташ буд шудагӣ, фақат як раскам мекини, тамом, дигар маҷоз 100%. қарор дар шаҳри душанбе, нархаш 8500 сомона бо курси имза гирем 55 000 рубл мешавад. кадоми мошин харай, биёй мошинаи пешбина бо муомила дора, арзон мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, дигар маълумот чахтон гирен. агар канали мо ба шумо маъқул бошад, дар канали мо обуна шавен ва якта лайк зоред, дар видеонавори мо далчи тамошо кунед. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба 9-ум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 бародаро, соли барош 2004, сӯзишҳоиш бензин газай, объем мотори 5 литра, коробка передачаш механикай. састияни мошин беҳтарина, ҳама чизаш тайёрай. 4 баллони нав дора бародаро, 1 сола ҳуҷҷат дора, плюс тонировка. холоса мошини ягон кам дора, алишам мешавад ба мерседесо 124 кузов. ай бо вариантона пешниҳод кунед. қарор дар шаҳри душанбе бародаро, нархаш 30 000 сомона бо курси имза гирем 197 000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. кадоми мошин харай занг занад, дигар маълумот чахтон гирем бародаро, мо навори имзаро давом медиҳем. мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. Land Rover бародаро, соли барош 2004, сӯзишҳоиш бензини холӣ, объем моториш 4 литра, коробка передача автоматай. састияни Land Rover беҳтарин, ягон камбуд надорад. қарор дар шаҳри душанбе, нархаш 85 000 сомона бо курси имза гирем 559 000 рубл мешавад. мошин бо муомила дора, арзон мешавад, алишам мешавад. вариантона пешниҳод кунем бародаро, фақат хоҳиш кардагӣ беҳуда занг назанам. кадоми мошини содора алиши ҳамин нарх кати, марҳамат бародаро, дар рақамош дар экрани шумо метавонед занг занед ва дигар маълумот чахтон гиред. мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро, хачбек, састияниш беҳтарин, соли барош 1996, сӯзишҳоиш бензин газай, объем мотори 6 литр, коробка передачаш механикай. мошин ягон камбудӣ нестай, фақат ҳуҷҷатош буд шудагӣ, тамом, пӯсидагӣ, задагӣ, сарапи надора. мошини такси умад задагӣ нест, дуруни шаҳр дагаштагӣ кам. қарор дар шаҳри душанбе, нархаш 32 000 сомона бо курси имза гирем 210 000 рубл мешавад. бо муомила дора, арзон мешавад, фақат мошин харо занг занам, беҳуда занг назанед. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро, марҳамат, на метавонед дигар маълумот чахтон гиред. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ. Opel Caravan простой бародаро, соли барош 1994, сӯзишҳоиш бензин газай, объем мотори 6 литра, коробка передачаш механикай. ҳолати мошини созай, қарор дорад дар ноҳияи ҳисор, нархаш 24 000 сомона бо курси имза гирем 157 000 рубл мешавад. кадоми мошинхари аниқай, биёй мошинаи пешбина, ҳайкна, бо савдо дорад, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро, метавонед занг занед, дигар маълумот чахтон гиред. мо наҳори имрӯзамона давом медиҳем. мегзарем ба эълони навбатӣ. 13-ум мошини фурӯшимо бар рӯй аста, грузовик Hyundai Porter, соли барош 2001, састияниш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. қарор дар ноҳияи Қабодиё, нархаш 45 000 сомона бо курси имза гирем 296 000 рубл мешавад. бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад бародаро. кадоми маълумоте ки шумо давакора занг занехтон гирен. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро, марҳамат. агар як бора такрор шуд дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавед ва якта лайк доред, далчи тамошо кунед навори моро. мегзарем ба 14-ум мошини фурӯшӣ. BMW 5 Series бародаро, соли барош 1997, сӯзишҳоиш бензини холия, объем мотори 2.5 литра, коробка передачаш механикай.
ҳолати мошин беҳтарина расхӯш дар даруни шаҳр 12 литра, агар дар трасса 9 литра. ҳамин хеле маълумоту дар гайсои мошин. қарор дорад аз шаҳри Душанбе нархаш 25000 сомон бо курси имрӯза гирем 164000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад. кадомитон мошин харед занг занед, дигар маълумот чахтон гирем бародаро. мо наволма давом медиҳем. мегзарем ба 15 эълони навбатӣ. 15 бардорӣ аст гурзавои камазай соли барояш 1990. ҳолаташ беҳтаринай бародаро, қариб ки баломош ҳамаш навай, валаш стандартинай, мост чернозуба. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, нархаш 62000 сомон бо курси имза гирем 407000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад, хатон занг мезанед, дигар маълумот чах мегирен. рақамош дар рӯи экрани шумо. марҳамат. ин буд 15 та мошинои фурӯши мо бародаро. дар комментария нависем мо чӣ хел мошино монем ва мо кӯшиш мекунем ки дар навбатҳои оянда пешкаш шумо кунем. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бародаро то видеоҳои оянда.